ҳамлавари 32 солаи дастаи Реал Мадрид ва мунтахаби Португалия рӯзи душанбе барои муҳокима ба додгоҳе дар канори пойтахти Испания ҳозир шуд. мақомот ӯро ба он муттаҳам мекунанд, ки аз пардохти 14 миллион 700 ҳазор евро сарпечӣ кардааст. дар назди додгоҳ дастаи бештар аз 100 нафари хабарнигорон ва 40 камера ин футболбозро мунтазир буд. Роналдо бо хабарнигорон суҳбат накард ва аз дари дигаре ба додгоҳ ворид шуд. футболбози машҳури 1.5 соат дар толори додгоҳ буд. инак ки торес сухангӯи Криштиану Роналдо ба хабарнигорон гуфт, ки футболбоз шоҳидӣ дод ҳама чиз хуб аст ва ӯ ба хона меравад. муфаттишон мегӯянд Криштиану Роналдо аз соли 2011 то соли 2014 аз ҳисоби фурӯши аксҳояш молиёт напардохтааст. агар воқеан ин иттиҳом собит шавад, Роналдоро 28 миллион евро ҷарима мебанданд ва ё мумкин аст ба 3.5 соли зиндон маҳкум шавад. аввали июли имсол бо айни иттиҳом Лионел Месси бозигари Барселонаро ба 21 моҳи зиндон маҳкум карданд. бар асоси қонунҳои Испания 2 соли зиндон асосан шартӣ аст ва муттаҳам ба зиндон намеравад. Мессиро ба сарпечӣ аз пардохти бештар аз 4 миллион евро муттаҳам мекарданд ва ӯро барои ин 252 000 евро ҷарима бастанд.